Ассалому алайкум, ака Исмоил Созе Назе. Ҳамин падари ман рӯзи 17 июн буромадагӣ рафтагӣ тоғоз ва баргаштагӣ нестад. Соли таваллуд 1962 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Нодира, Смензавод. Ҳамиқа кофтесем, ҳамиқа ҳамаи ҷора намеёвем, дар ҳама адела муроҷиат карагем, ягон беҳбудӣ нестад. мардуми Тоҷикистон хоҳиш мекунам, ки ҳамин падари маро дида ба ҳамин номераи болои экран занг зананд. Падари ман камтарак фаромӯшхотираи маззаш нест, 1 сол шид. ай мардуми Тоҷикистон хоҳиш мекунам, ки ҳамин падари маро дида ба ҳамин номеро занг зананд. илтимос мекунам, дастгирӣ кинед, дастгирӣ мекунем. ҳамин бародармона камтар маззаш нест. духтараш манда занг зад, беҳад илтимос кард, гуфт падарам 6 рӯз мешавад ки беному нишон шудаган. ино зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ай тарафи ҳамин Смензаводанд. падаршон 6 рӯз мешавад ки аз хона биромадагиай, хоб ба самти номаълум рафтагиай ва ба ҳамин беному нишон шудагиай. оли сурати падарша дар инҷа мондагим. аз тамоми тамошобино хоҳиш мекунам барои ёфтани ҳамин бародар кӯмак расонем. номи падаршон Гулов Мирзо. соли таваллудаш 2 январи 1962. тамошобинои азиз, хоҳиш мекунам барои пахш шудани ҳамин видео кӯмак расонен ва барои ёфтани ҳамин бародар саҳми худтона гузаронен. саҳми шумо чия? ҳамин видеоро дастгирӣ кардану лайк мондану дар историёҳои ватсапотону баъд кадом блогерое ки дидеста бошен дар историёҳои ҳамун каналотон, ютуб каналу инстаграм каналотон гузоштан. Салом алейкум мардум, илтимос барои ёфтани ҳамин амак кӯмак расонед. ман дар бораи ҳамин амак як бори дигар ҳам видео карда будам, бо ин диюм видео муайян кардастем. ба хоҳиши зиёди ҳамин фарзандаш, ҳамин духтараш ки мақсад бисёр илтимос кард ки як бори дигар видео кунен, падармона наёфтастем. манам аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам як бори дигар ҳам видеоро паҳн кунен, лайк, поделиться ва комментарияро фаромӯш накунен дар гузоштани ҳамин видео. ва инчунин кадом нафарое ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ, ҳаҷ, умра, рақамҳои телефоншонро дар ҳамин ҷа мемонам. ҳамин бародаро бениҳоят инсонои бовариянд ки ман ҳамроҳи ҳамин бародар сафар карда будам ба хонаи Аллоҳ. дидам шарту шароитоша ҳама тарафа хубай та ин ҷай қоида бия. кадометон ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ, шумо низ метавонед дар рақамҳои дар рӯи экран буда ватсап дорам муроҷиат кунед, ё ин ки падару модартонро равон карданед, шумо низ метавонед муроҷиат кунед дар рақамҳои дар ҳамин рӯи экран буда. ва инчунин кадом нафароеда ки чиптаи ҳавопаймо лозим астай, авиакассаи Исмоил Тоҷик рақамҳои телефоншо дар рӯи экран менависонам. авиакассаи хидмат бародарои азиз, ҳамин рақамҳо ватсап дорад. толка ватсапи холи дора бародарои азиз. кадометонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, занг занед, дар рақамҳои ҳамин ватсап муроҷиат кунед, ба дили пур чиптаи ҳавопаймотонро харидорӣ кунед ва сафар кунед ба тамоми шаҳрҳое ки нияти рафтан доред. ҷавобгарӣ ва масъулияти ҳамин чиптаҳо ҳамаш ба зиммаи хидмат. аввал шаллои нозанин, диюм чӣ гап хабаре ки шава ман хидм ҷавоб метем дар ҳамаш. мақсад ба дили пур метавонед муроҷиат кунед. ва ҳамин видео бениҳоят видеои саросима буд бародарои азиз. ҳамин фарзанди ҳамин амак мо илтимос кард ки ҳамин видеоро кунем, атак гирем. хона да ҷияно омадагиан, қатъи ҳамин ҷияно краска заисем, ҳамин потолокҳоро майда майда сар рум ҷазир буд. ман ҳамин алпара гуфтам ки бесту мақсад бегаҳ сар рума мешув тоза мекунам, як видео мекунам. хай гуфт илтимос ака ҳадартараш ки ба ҳама хотир хай ҳадартараш гирифтем. алло нигаҳбонтон, илтимос барои ёфтани ҳамин амак кӯмак расонед. ҳозир ман ҳама рақамҳои телефонро дар рӯи экран, ҳама маълумотошонро дар аввали видео мемонам. кадоме то ҳозира диден уже дар аввали видео дидагем, барои ки видеоро ман дар инҷа гап охири видео да мақсад. алло нигаҳбон.